сокинони деҳаи некнот дар шаҳри Панҷакент рӯзи 10 апрел дар мавзеи кӯли кӯлак 4 ҷасадро ёфтанд, ки ба дарахтҳо овезон буданд. дар ҳоле ки раиси деҳа гуфт ҷасадҳоро барои таҳқиқ ба марказ бурданд, масъулони вазорати корҳои дохилӣ ҳодисаро худкушӣ номиданд. ба гуфтаи чанд сокини деҳаи некнот, ҷасадҳо ёфташуда аз Шаҳлу Шариповаи 32 сола ва се фарзандаш Муҳаммаҷони 6 сола, Шаҳнозаи 4 сола ва Аминаи 8 моҳа будааст. мусоҳибони мо гуфтанд Шаҳлу Шарипова ҳамсари Лазиз Ҷураев, сокини деҳаи некнот, эҳтимол аввал кӯдакони худро овехта, сипас қасд ба ҷони худ кардааст. имрӯз дар некноти болотӯй буд. як гурӯҳ бачаҳо баъд аз марака ба тамошои кӯли кӯлак рафтанд. дар назди кӯл боғи калон аст ва дар дарахти себ се кӯдаку модарашро бо рӯймол овехта диданд, гуфт яке аз сокинон. намояндагони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 11 апрел бо нашри изҳороти ҳодисаро тасдиқ карда, онро худкушӣ номиданд. ба иттилои манбаъ, ин ҳодиса дар пайи моҷаро дар оила рух додааст, вале нагуфтанд ки ҷанҷол бар сари чӣ сар задааст. аъзои хонавода дар ин бора вокуниш накарданд. Шарипова Шаҳлу Эркиновна, истиқоматкунандаи деҳаи некноти ҷамъияти рӯдакии шаҳри Панҷакент, бинобар ба амал омадани муноқишаи оилавӣ се фарзанди ноболиғашро бо мақсади аз ҳаёт маҳрум намудан ба мавзеи боғи ниёзи ҳамин деҳа оварда, бо рӯймол дар дарахт овехта онҳоро ба ҳалокат расонидааст. сипас худро низ бо рӯймол ба дарахт овехта ба ҳалокат мерасонад, омадааст дар изҳороти вазорати корҳои дохилӣ. ҷузъиёти бештари ҳодиса ва сабаби он маълум нест. мақомот гуфтанд таҳқиқ идома дорад. дар ҳамин ҳол Дониёр Ортиқов, раиси деҳаи некнот, шоми 10 апрел гуфт воқеа баъд аз соати 4 бегоҳ рух додааст. ба ман чанде аз бачаҳо занг зада ҳодисаро гуфтанд. ростига бовар накардам. баъд ҳамроҳи хусурашу ҳамдиҳагони дигар ҷасадҳоро аз дарахт кушода гирифтем. ҷое ки ҳодиса рух додааст аз ҳавлии оилаи Ҷураевҳо тақрибан 300 метр дуртар будааст. дар он ҷо ҳафтаи гузашта Лазиз Ҷураев, шавҳари Шаҳлу Шодӣ ва ҳамроҳи писараш 300 бехни ҳол шинондааст. сокинони некнот мегӯянд, ин зани ҷавон зодаи шаҳри Душанбе буда чанд соли пеш арӯси хонаводаи Ҷураевҳо шудааст. ҳамдиҳагон зиндагии оиларо миёнаҳолона тасвир карда, гуфтанд дар як ҳавлӣ чанд хонавода зиндагӣ мекарданд. касби хонаводагии онҳо дар гузашта чӯпонӣ ва ҳоло деҳқонӣ будааст. падар арӯси Шаҳлу Шодиеваро дар деҳа ҳамчун Азиз Паҳлавони чӯпон мешинохтанд. ба қавли раиси маҳалла, бори ҳам сокинон аз нооромӣ ё ҷанҷол дар хонавода хабар надоданд.